Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо бори дигар. Духтарако боз распродажа, имрӯза навор аз распродажа оғоз мешавад. Баъд бо беҳад новинкаҳои фасон омадагиай дар рафти навор тамошо кунед. Иҷа бозори Корбонай, тарафи Тилло бозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Рақамҳои савдогарам дар рӯи экран ҳаста. Чизе дар кораи марамад нависен шуна доставка доранд. Хулас ина духтаро, ина распродажаҳои хушрӯ. Чанда? 120 сомон двойка начос дора. Ана ино хушрӯан. 180 сомон. Иам двойка я? Двойка я. Диден курткача барина ина расветкоҳошон. Беҳад расветкоҳи хушрӯ дорам. Брижошон катияй. 180 беҳад фасон. Мана костюмчаҳои джинс 60 сомон. Ҳама чизош духтарако. Агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нависен арзон шудаги духтаро. Баъд аз иҷода халат ҳама чи ҳастай урам нишон метум тамошо кунед. Ана киртапочоҳо ё материалошон зурай 150 сомон. Материалаш ранги ангуркая духтаро. Баъд ана ин модель ҳастай бо мана дарози хушрӯ. И чанд сум платяш? 150 сомон. Ина брукушкати калташ 150 сомон. Мана духтаро тройкаи вилвет бо омад касе даки нарасида буд, бо распродажада биёен бигирен. 150 сомонай тройкаяй. Туника, рубашка ва брюк. Анай платьёям хушрӯан 120 сомон. Мана. А кардигантон чандай? Анай кардиган боша 200-180 метиҳанд. 350 сомон кардиган. Анай вай киртаи джинс духтаро 200 сомон. Тоза турецкияй. Марҳамат духтаро. Каседа дар корай омада ай пеш бо хитон бинен. Инайра бинен чӣ хушрӯай. Бали шумерка касе духтарако приста биден 120 сомон. Брижашкати ё? Брижашкати двойка. Иҷада бо распродажа. Ина платьёи дарози турецки каседа дар корай духтаро распродажаши чанд суми? 150 сомон. Мана ҳамаш хушрӯай. ира бинен. Беҳад фасонак, ғавсак. Туникаи дароза ранги платьяи духтаро. Мана 150 сомон. Чандта гил дора, чандта ранг дора. Мана метавонед ки омадаи пеш бинен. Бозори Корбонай духтаро. Тарафи Тилло бозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Ина каседа кожане дар кора, ина касуха 140 сомонам хушрӯай пеш духтаро. Моделиш фасона ино қимат будан. Ози 140 сомон. Ана баъд инаи модель ҳаст 130 сомон. Туникаи туркӣ ази бо дигар рангаш диден 130 сомонӣ. Ина жемпир барои занҳо. Каседа ки жемпир дар кораи духтаро иқа хушрӯае сахтакак. Мана калон размераш 150 сомон. Айно бо ина бо безрукавкошам омада. Ино чанд? 120 сомон барои занҳо безрукавко.
бофтшам хушрувай сахтай духтаро не жимпирша бинен бо чихе хушру 150 барои занҳо духтаро ина каседа дар курай омада ай пеш бухтон бинен ана барои духтаракоям намхе жимпиракои ғавси хушру чандай 140 сомон туркия духтаро инчунин анамхе 130 сомонаям доран марҳамат туника духтаро туникаи балшмеркаи хушру доранд бо чизе ки надидед хушру дар видео шумо нависен ҳамаша суратошонам мепартоянд тона рақамои савдогар дар рӯи экран ҳастай ира бинен чӣ хеле босакои фасон доранд ҳамаша бо арзон кардагианд тамошобино як бор дигар такрор мекунем бозори корвонаиҷа тарафи тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор марҳамат ана тамошобино иёра бинен чӣ хушруванд аз ино тамом шудагӣ буданд бо омадан алпакоҳои навинка барои занҳо барои духтаро ино чанданд ино гиребондор заказ кардем ира бинен чӣ хушру гиребондора 350 сомон то 6 размер ҳаст материали ира бинен чӣ хушру ҳеҷ чӣ намеша духтаро ина каседа дар кор боша биёен ина ишбо мехдора гиребонаш и чандай 480 сомона мехошон ҷудо мешава алпакаи ғавси хушрувай хулоса ина сафедшам ҳастай сиёшам ҳастай ай пешам ғавсам духтаро бо биёен бинен и мехоша бинен ранги натурални ай фасон каседа дар курай биёен размер доран ана баъд бо безрукавкош ҳастай безрукавкош чанде 350 сомон материалш алпакаи духтаро ау байнангиш чи 350 сомон жимпирша бинен чихе жимпираки дарози хушрувай ази короткиам доран короткиш чанда ина қади калташам ҳаста ё чандан 250 қади калташам духтаро 250-280 сомон ина моделоша бинен чихе фасонакан моделошон дарозиш чанқа боша biz darozisham nishon metем binen kase qo'yishmanda dixtaraku kasida ma'qul shidagi boshaku navisen bu suratam ravonton meknan ira binen daroz buday kaltanam buday inam ina i model 280 somon dedin ana u kalta hoş boshad 250 somon kalta hoş badan dixtaraku размери айчилшаш сармештаги ha ina размери майда представден айчилшаш сармешайнаи модель 250 сомон бинен материалошон хушрувай азма материалшон шонтим ина 250 сомон ази бо безрукавка дорам безрукавкошон чандай безрукавкошон ҳаста я 230 230 сомон ина диден духтаро ина диден аҷоибо 230 сомон материалош да гап нест размеро ҳамаш ҳаст мана модели новинка духтаро размери балшмеркам дора иёра мешвени материал беҳад материали нағзай ҳичи намешава инам доштандай инам дошт ваян алпакои короткара неш двухсторониян ду тарафа пушидашон мешава ино 350 ино 350 ина иёра бинен духтаро 350 сомон духтаро и медонен материалшон пеш жимпирои ангорка буд ко қимати фасон анам хеле материалошон набин дарношон бо цветошон дига хела нархшон чанда иёра 350 сомон размерошон чӣ хелай размершон стандарт миян то 52 мепушидаги да и модело мешавад размеро стандарт будай то 52 мешавад духтаро экевай пеш ғавси бадрангарам жимпирои пешина албатку ғавс будан ҳанам хеле духтаро мана ишабинен ё двойноя духтаро ино двухсторониян ду тарафа метонен ки пушеншона як тарафаш дигар ранга як тарафи дигараш дигар ранг диден духтаро чихе хушру 350 сомон ай бологиёш чандан 250 сомон ана ваёш бошад 250 сомон духтаро ваё камакак бо дарозтаран ваё як тарафа некем ку бовар кунен материалои инамино беҳад хушрӯи ҳам ғавсай ҳам ду тарафай ҳам стилняй пеш вас биёен бо як бор бинен хитон боваридору маъқултон мешава и чанда 250 сомони ра бинен
фасонак ранги анаму чӣ метова жимпираи қимати дини мазурайкам хеле метова материалш шубкачабарин ина духтаро кадома ана без рукавкаи сиёҳ 180 сомон будай чизе ки шумо нафаҳмиде чизеро ки дар видео хушрӯ надиден духтаро рақамҳои савдогар дар рӯи экран аст нависен шаб пурра кадаш мода мефаҳмона нархуша размероша ана ишам хушрӯ и чандай инаи пончош 250 сомон беҳад ишам ғавсакай материалаш хушрӯвак марҳамат инора мешӯени чӣ намеша духтаро материалаш да гап нест беҳад материали фасон дора духтаро аи двойко омадай беҳад двойкаи хушрӯан ҳози ҳама гирифтестиян ҳамаи рангош омадай духтаро ина бинен чӣ хел хушрӯай ҳози ма дигар рангошам нишон метам нархшон чандан 180 сомон ҳамроҳи брюкошона қадошон дарозай қадошон кӯтоҳ нестай беҳад рангакои хушрӯ дора духтаро каседа ки дар корай метавонанд ки омада аз бозори корвон тарафи тило бозор 7-12 3 қатор харидорӣ кунем мана ана игл набуд да ягон ҷо набуд игл ҳози новинка омадагиай дар анами нуқтаи савдои зарин ина марҳамат нархаш 180 сомон беҳад фасонак и кожаи новинкаро бинен духтаро чӣ хел хушрӯчаян ҳамаш бори новинка 450 сомон мана иҷа чанд та расветка дора ҳамаш бо расветкаҳои модни гӯе мешава мана духтарако чизе ки нафаҳмиден рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай нависен доставкаро мефаҳмонатона марҳамат кожаи фасон ини моделша бо бегл будай моделшам хушрӯ иш чандай ана ин модел бо 280 сомон духтаро аз ду тараф замок дора кожаш фасонай аз ин сиёҳ ҳам будай 280 сомон ина ин намудош боша 450 сомон и экокожая кожаш мулоимак ин намудора хушрӯвак ана иам ам 280 сомон ина ин модел 400 сомонай турецки мана бори новинка иё размерашон чӣ хела ай 38 то 46 турецки ҳаста яъне то 56 хмон тақрибан мешава духтаро ба ҳазур биёен ай пеш пӯшида бинен касе хоҳад заказ куна доставка мекунан дар хона бо дида метонен интихоб кунен ин аз ин модел бо ине хели рангакош ҳастай рангакои фасон ино чанд будан 400 сомон бори турецки марҳамат бори новинка анами аз ин намуд тамом шуда буд духтаро ина бо омада бине чӣ хел хушрӯай ҳози ҳама ай ҳами гирифтестай нархш чандайра 300 сомон ай духтаро замшу кожа якҷоя начос дора дохилш начосагинам хай начосак дора ғавсакай ана хеле понча доран и чандай 250 сомон мана минеё чи анақа хушрӯ ана иёра бинен духтарако палточа гӯя мира 300 сомон турки будай духтаро ана иша бинен кожаша бинен бо аҷоибот кожош ино чанди 300 сомони кожни начосдор духтаро анаму 450 сомон ки нишон додем и калта таракошай мана кожошам мулоими хушрӯвай бо метавонен омада ай пеш бинен хитон ҳамаш качествош зур качествошонда гап нест духтаро инчунин духтаро дар ин нуқтаи савдо шумо халат пайдо мекунед халатҳои хушрӯ и сортҳои нағзош нархаш 250 сомон ғавсак духтарако начоскатян диден каседа дар корай рақамашон дар рӯи экран ҳастай шумо нависеншона бо аз ҳар якташ чандтаи рангай сурат мепартояндтона ана баъдан иниша бинен инаи модел размерои калон дора то 60 размер дора аз ин модел бо инаишам ҳастай ино дарозан бебрукан ин модел то 60 размер ҳаст беҳад хушрӯ ишам ҳамин начоскатяй халато да гап нестай материалошон хушрӯй сангчошон ҳамаш тозаяй баъд двойко омад духтаро ин двойкои хушрӯ омадагиай ино медонен вай размерошон стандартая стандартай оверсайз стилш хели ба ҳазур размерои 54 56 тая мешавад
материалшон беҳад материали хушрӯи ғавсакан мана ҳози ҳамин новинка шидагая маҷода нархш чандай 350 сомон ази чандта ранг доран ина бинен шумо бо нависен хичонда нависен бо расветкоша суратоша мепартоя юбкаву инам хели вай дуракатишон кофта мана хет цепочка доран катишон ино туффаяй вақти мехаринам хели чизошон аз ҷониби савдогар шумода туффа мешава баъд духтарои ҷа двойко ҳастай да дига наворамам буд бо ина я бор дига бинен ҳамашона акса кардагиам бо нархҳои арзон нишон вай мекунам пешниҳод мекунанд нархашон ай чанд сум то чанд сумай ангорка брюк 280 сомон ана и жемчугдоро чи жемчугдоро 230 сомони брюкошон ҳамаям ино двойкаян 230 сомон диден чихе брюкои хушрӯ доран двойкаян ба ангоркая хичон мана иша бинен ишам хушрӯя двойкаш и чанда 250 сомон духтаро бинен брюкуш сиё бисёриё брюки сиё мепурсанд марамад ина брюкиш сиёҳаи двойкара ана қисми болора бинен болоям туника нам боло будагиё наваё чанде 150 сомони кадем ангорка 150 сомони дарози хушрӯан ҳечи намешаванд духтаро ана бад вош двойкаян двойкош чанда двойка 250 сомони ҳарсеш ҳамин ҳарсаям боло брюкошон кати двойкая 250 сомони ина духтаро ина брюкошона диден брюкошон хушрӯа а сиёҳ чанд сумай а коричневый чи коричневый 250 сомон диден ана бай сиёҳ 250 сомон коричневый 250 анаи 270 сомон ангуркая бинен баъд размерш балишмерка чизеро ки намефаҳмем духтарако рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран шумо нависем бо шумода ҳамаша пурра мефаҳмонанд нархошон кати мана иам двойкай анаи ваёра бинен духтаро чихе хушрӯан кардиганои дароз беҳад фасонакай аднатонишам ҳастай нархшон 350 сомон ҳам қахшрӯи материалаш ира бинен начос доран размерои то размери 56 размер ҳаст ба ҳазур размеротонам меёбен духтаро марҳамат ина қисми болора бинен 350 сомони сафеду анау коричневый ази сиёҳшам ҳаст ина каседа дар корай нависен расмошам мепартоянд тона